дараи Қаратоғ яке аз минтақаҳои зебоманзари кӯҳистони Тоҷикистон буда дар масири ғарбии пойтахт шаҳри Душанбе ҷойгир аст ва ҳамчун гӯшаи нотакрори табиию сайёҳии кишвар ба шумор меравад. бо дороии манзараҳои афсонавии обҳои мусаффои кӯҳӣ, кӯлҳои нодир ва захираҳои биологӣ дили ҳазорон ҷаҳонгардони дохиливу хориҷиро ба худ ҷалб кардааст. дар болооби дарёи Қаратоғ ва соҳили он маконҳои зебои истироҳатӣ мавҷуданд. ин мавзеъ дар қаторкӯҳҳои Ҳисор ҷойгир буда на чандон дур аз шаҳри Душанбе воқеъ гардидааст ва барои саёҳати якрӯзаву истироҳати кӯтоҳмуддат хеле мувофиқ аст. боду ҳавои форам, табиати зебову диққатҷалбкунанда, гуногунии биологӣ, растаниҳои шифобахш, чашмаҳои ҷоришаванда ва иқлими мӯътадил Қаратоғро ба як макони ҷаззоб барои сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ табдил додаанд. дар ин минтақаи сайёҳӣ кӯлҳои Темурдара ва Пайрон ҷой гирифтанд, ки на танҳо манбаи оби нӯшокӣ ва экосистемаи нодир мебошанд, балки барои сайру гашт, моҳидорӣ ва аксбардорӣ низ бисёр ҷолибанд. агар ба самти шимол болотар ҳаракат кунед, ба Искандаркӯл рафтан мумкин аст ва агар тавассути кӯли Пайрон боло равед, ба болооби дарёи Сиёма мерасед. роҳи нақлиётгар дар ин минтақа то деҳаи Ҳакимӣ аст. давоми роҳро пиёда рафтан лозим меояд. сокинони маҳаллии дараи Қаратоғ фарҳанги хос ва одатҳои анъанавии худро доранд, ки ин дар оянда метавонад ҳамчун як ҷузъи муҳими саёҳати фарҳангӣ низ муаррифӣ карда шавад. бояд гуфт, ки солҳои охир аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. аз ҷумла қабули стратегияи давлатии рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар таъмини рушди устувори соҳаи сайёҳии кишвар заминаи мусоид хоҳад гузошт. ҳамзамон баргузор шудани чорабиниҳои гуногуни сатҳи минтақавию байналмилалии сайёҳӣ муҳити мусоиде барои пешбурди соҳа фароҳам овардааст. минтақаи Қаратоғ низ дар доираи ин сиёсати умумӣ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. ҳамарӯза ширкатҳои сайёҳӣ бо ташкил намудани хатсайрҳои гуногун ба ин мавзеъ меҳмононро меоранд, то ҳарчи бештар табиати зебои диёр ба ҷаҳониён муаррифӣ карда шавад. дар баробари ин сокинони кишвар соҳили дарёи Қаратоғ ва атрофи шохобҳои онро дар фасли гармо макони истироҳат интихоб намуда, гурӯҳ бо дӯстон ва оилавӣ ба ин ҷо ташриф меоранд. чунин имкониятҳо замина гузоштааст, ки шумораи сайёҳон махсусан дар мавсими тобистон дар дараи Қаратоғ рӯ ба афзоиш аст. муҳимтар аз ҳама фаромӯш набояд кард, ки чунин мавзеъҳои истироҳатию фароғатӣ ва дар умум табиати зебои ватан ба таври доимӣ бояд тозаву озода нигоҳ дошта шаванд. аз ин рӯ ҳар як сайёҳ ва истироҳаткунандаро зарур аст, ки баъди анҷом ёфтани вақти истироҳатӣ партовҳояшро бо худ бигирад, зеро ин масъулияти баланди экологии ҳар як фардро нишон медиҳад.